ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб подписчикои канали Саудо ТВ 01, мардуми дуреватан, шахсиятое ки мошинхар ҳастед, хушо ба ҳолтон. Имрӯз 5 сентябри соли 2025 бовар мекунем бачаҳо, беҳад навори зур шид, тамоми маркаи мошино ҳастанд. хуб Астраҷи, Хечибек, Сидан, Дути, хуб Зил, Камаз, Дулан ҳамаро дорем. Навор, беҳтарин навор баҳри шумо шид. Астраҷи, караванои арзон, мерседесои арзон пешкаштон мекунем, тамошо кунед. Барои реклама рақамҳоро мегзорам. Чизе бошад дар WhatsApp муроҷиат бикунед. Лайкҳоро монед, дар канал обуна шед, навора сар мекунед. бародарое ки дар Москваски област кор мекунед, фаъолият мекунем. Борҳои ҷамъ карда дорем, хоҳиши ба ватан равон кардан дорем. Ширкати Акаи Нозим беҳтарин ширкат ки зиёда аз 10 сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. тӯли 2 сола ки акара реклама кардем, шумо шоҳиди ҳамин ҳастем бачаҳо азиз. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, омада худшон мегиранд прямо Торикистон бачаҳо азиз. бор бурда мешавад. Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Кулоб, Файзобуд, Бохтар, Шаҳри Туз, Регар, Фархор, Московский, хулас ба тамоми самтҳои Тоҷикистон қариб ки боршон меравад бачаҳо. ҳар ҳафта бор равон мекунанд. фақат аз думи Саудо ТВ ба дили пир акада муроҷиат бикунем бачаҳо. дӯстон, мегзарем ба якумин Астраҷи каравани фурӯшӣ. Opel Астраҷи дидесен. варианти беҳтарин, ҳолати нахаду, мошинчаи тозаи. срочна фурӯшӣ дар ноҳияи Хуросон, территорияи навзамино дар қарор дорад. Солаш 99 бачаҳо азиз. 99 сол, фақат бензини холӣ. мотораш 1.6 механика. 60000 нархаш. одамои серьёзни марамат 99 выпуск 60000 арзон мешавад. мошинча ҳуҷҷат плюс утилизатсия кардагия алиша мешавад ба Corolla, каравани Corolla боша агар болои сум метемега соҳиб мулк. нафарои Астраҷи караванхар ина марамат рақамҳои 0907 WhatsApp шуна ахираш занг мезанен, мегӯен ки мо аз канали Саудо ТВ занг застем, акара салом мерасонем. худохоҳад бо арзонтон мекунам. марамат пирсон шен. дӯстон, мегзарем ба дуюмин Мерседес Бенз фурӯшӣ. Мерседеси фурӯшӣ ҳастае ки солаш 98, объёмаш 1.8, газ плюс бензин. қадду қомата бинен чӣ хел фасоно. газ плюс бензин, ҳуҷҷати солона, утилизатсия дора. ҳуҷҷати солона дора, утилизатсия дора. 54000 сум марамат. Суруға, шаҳри Душанбе. Телефон WhatsApp ша мегзорем. аз нуми канали мо метонен ба дили пир муроҷиат бикунед. баъдан дӯстон, таги комментарий аст ку ҳамин видеоро стоп куненда аввал лайк монед, баъдан подписатсия кунед, баъдан комментарияда нависенед кадом маркаи мошинда любителен. нависен, худо хоҳад мо навор мекунем. комментора мехонем, баъдан аз рӯи комментҳо видеора пешкаши одамое ки тамошо мекунанд мекунем бачаҳо. ба ҳам хотир иҷдод мекунем. мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. Opel дути роҳӣ карданги Vectra B. солаш 99 сол. дар ноҳияи Темурмалик қарор дорад. объёмаш 1.6 16 клапана, мотори Экотек, ҳолати нахаду. газ плюс бензин, коробка механика. савдо мешавад срочна бо нархи 36000 сомон, бо арзон мешавад. плюс газ, бензин, механика. WhatsApp шон 6187 ахир шай. аз думи Саудо ТВ ба дили пир метонен муроҷиат бикунем бачаҳо азиз. ҳуҷҷат плюс утилизатсия кардагиай, хадавои где-то 70%. балоно престижни мега 4 балон нав. салон кожа, як камбуди рушник. рушник қа пранеманест. хоб спидометр кор намекунад мега и чизош меличи. главни мотор соз масана мехра. ремент хоб хулас нав алиш кардаги, маса алиш кардаги, ремент алиш кардагиай. фурӯшӣ 36 та якчи нимчи арзон мешавад. ина марамат одамое ки дути 99 хоҳиш карден, мо наворш кардем баҳри ҳамун харидоро дар ноҳияи Темурмалик дар қарор дорад. аз нуми Саудо ТВ ба дили пир муроҷиат кунем.
ҳами якада сум дар кора мефурӯшаш. 99 сол, солҳои 94, 95, 96 нест. занг занен, масъя кунен, аз умми канали мо салом расонед бачаҳо азиз. дӯстон, мегзарем ба чорумин зили фурӯшӣ. зили фурӯшӣ равон кардан ки зил 130, солаш 89 сол. нигоҳ кунед мордара. ҳуҷҷатош бучидагия мега, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. адрес боша ноҳияи Ховалинг. барои боркашӣ, сезони гандуму шолӣ беҳтарин вариант. 60 муомила дорад. ватсапшон 18 918 хоб 38 650 ахиршан муроҷиат карда бача азиз. зилхаро ҳаминҷа ҳастен, тамошо кесен. муроҷиат кунем бигирен аз умми Савдо ТВ арзонтон мемонад. 60000 сум муомила. мегзарем ба панҷумин Opel Astra J фурӯшӣ. Opel Astra J тоза равон кардан ки номеро транзит снимат кардагӣ тапатёр навоз ки солаш 2002 сол, мотор 1.8 қабурға, сӯзишвориш газ плюс бензин, як моҳа танировкаш мондагӣ, то охири сол ҳуҷҷатош ҳастай. утилизатсия дорам. нарх 53000 сомонӣ. мотораш 1.8 қабурға. мешини мепара худаш. 53 алиши Кемри Карола бошагар пешкаш кунен вариантора. шояд ки алишам бикунем боло ягон дирам батан. суроға душанбе. телефон или ватсап ша мегзорам. аз номи мо гап зада метунем бача азиз. ина марамад Astra J хечибеки фурӯшӣ 2002 выпуск. мегзарем ба лифани фурӯшӣ. шашум техника. лифан X60 аст ки қабул кардем, солаш 2014 выпуск бача азиз. объёмаш 1.8, сӯзишвориш газ плюс сӯзишвориш толка бензини холӣ. нарх 430000 рубли русид. тоҷикӣ не, 430000 рубл бача азиз. нигоҳ кунед. суроға данғара деҳаи каромат да қарор дорад. 430000 худаш рублш мафҳим ки ами ози 114 боша, ами 43000 мешава намешава. не ки мошин просто мошинай да. ираби ҷипай ҷип. суроға данғара деҳаи каромат. телефон или ватсап ша мегзорам аз умми Савдо ТВ занг занед. алиши вариант дора бача азиз. ба сечка алиша мешава. фақат бензин, мотораш 1.8 2014 лифан X60. марама дӯстон просоншен. баъдан дӯстон комент кунед, лайкҳоро монед, дар канал обуна шен, фикротона тай комментара нависен. навор чӣ хеле махуш нашид. навори пагоҳина фурӯши хонаҳо дар ҳамин канали Савдо ТВ 01 мешавад. ҳар рӯза видео дорем. видеои пешнавад тамошо кунем. мегзарем ба ҳафтумин дулани фурӯшӣ. дулан Тиагач ман роӣ кардам бача азиз ки дуто дулани фурӯшӣ. марамад дулан харо роӣ кунем набора. солҳо мега 2016 солҳо ам мега. ҳуҷҷатҳо утилизатсия дорай. шаҳри Душанбе адрес. нарх 270000 сомонӣ. дулан Тиагач ман. ба фимками хитоё айда. нашод нарх 270 та бо савдо дора. муомилаи соз дора. рақамҳои дастӣ ватсап дута рақам мегзорем. дулан ҳолати нахаду ҳолати техникӣ корида буда. состоянии беҳтарин да қарор дорад. одамои серьёзни ина марамат соҳиби дулан мешен. 270000 балоно беҳтарин, кузов тоза. обинами қисми қафои мошина бинен кадом ҳолат. мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B аст ки дар ноҳияи восеи солаш 1996, объёмаш 1.6 16, мотор нав, аккумулятор нав, краска тоза, дута балони пеш пачка задагӣ бача азиз. балони қафо гудета 70%. хуб як сола пирра ҳуҷҷат кардагӣ. яъне ки масъалаи хадавоиш тупчаҳай. хадавоам нав каги мошин кам мегарда бача азиз. ду балони пеш пачка,
газ плюс бензин, хуб коробкаш механика, нарх 33000 сум. Рақами WhatsApp 9997 занг занед. Бо арзон мешавад азиз. Фақат одамои серьёзни. Солаш 96 Vectra B ноҳияи восе, мотор 1.6 ногуфтанол бача азиз, хадавоиш навай. хуб ҳуҷҷати солона плюс утилизатсия нав кардагиай. Баъдан краскаам тозаҳай, на хадуай. Одамои серьёзни фақат аз нуми Саудо ТВ ҳамин рақамҳои 9997 ба дили пир дӯстон занг бизанед. 33000 сум боз арзон мешавад. Фақат одамое ки дутихар ҳастен, ҳамун нафарҳо ина марамат номерои акада муроҷиат кунед бача азиз. мегзарем ба нӯҳумин мошини фурӯшӣ. Opel Zafira роӣ кардам дӯстони азиз ки солаш 2006 сол. Zafiraи нав номерои падарка. Тамошо кунед бача азиз. солаш 2006 сол. Адрес дар ноҳияи Файзобод қарор дорад. нарх боша 75000 сомонӣ. нарха бинед 2006 75000 сомонӣ. Фақат бензин, объёмаш 1.8 евро. коробка механика, WhatsApp имо рақамоша мегзорем. метонен маълумоти праша бигирем бача азиз. дар ҳолати хуб документҳо бучидагӣ утилизатсия дорад. салон кожа комфортни. хуб ҳама аз мақсад Европа. хуб таҷҳизот тамоми таҷҳизотш кор мекунад. пробег 125000 километр. марамат дӯстон занг занед. 75000 сум лайкора гузоред.